Қосимҷон, шумо меҳмон, нури дида, чашмот садқа, калат садқа. Иҷа ан аймиён пиён дар кор нест. Барои қадам ранҷа кардани меҳмони эронӣ ногирифта ай номи раиси ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 500 сомон падарка. Меғалти, намеғалти, и ошу шуд. 500 сомон эрони қити 50 доллар. Эмурумта. Қабулай раис. Ногирифта, ногирифта. Ис меафти, меғалтони фарқаш нест. Шумо Рабони Тоҷикистон дига ки Ёвон ховари. Тоҷикистон Эрон барои шербачаҳои эронӣ оғо Қосимҷон якта маэстро. Қосимҷон, шумо меҳмон, нури дида, чашмот садқа, калат садқа. Иҷа ан аймиён пиён дар кор нест. Дар ҳамин боло бумру. Шумо меҳмон, куҷоиду мехоҳед гӯштин гиред. Хоҳед татами, хоҳед ман ҳамин қолин замини Хоҷимастону қолини Индиё, Индиё, Эрон нақс, Эрон, нақс, нақс. Ману меҳмону нигоҳ кун, куҷоиду маъқула бигиред? Бародарон, довар, ин беғалтона, намеғалтона, ай номи Рисбобо 500 сомон дода шуд. Дӯстони азиз, пеш аз навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавон, Грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садавод, Люблино, ҳамин территория дар бардоро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул, ай худшон мераванд, бора айдистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависит мекунад. Шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания акай Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад. Бе ягон ташвиш, дӯстони азиз. Номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. Бародаро, бо хоҳиши ҳамаи мухлисон, паҳлавонон, ман имрӯз дар ноҳияи овозадори Абдураҳмони Ҷомӣ, ки ман ҳамин чорабинии варзиш аст, муҳтарам раиси ноҳия ҳузур дорад. Бародар, додар, хуш омадед. Оғо эронӣ Илёс, ҳарифи ӯ Ҷамшед аз шаҳри Душанбе. Тоҷикистон, Эрон, Тоҷикистон. Довар ки аймад? Биё. Ки Илёс ҷон, инҷа фақат ҳалол ҳаром, бадан паҳлу нест. Фақат кӯшиш ки ки ба тахта бизан. 10 дақиқа. Ҳалол ҳаром, дига бадан паҳлу нест. Гирандаи шоҳҷоиза дар ноҳияи Ёвон Шаҳбоз, майори милисара бачааш. Хушбаҳолут Шаҳбоз Ёвон. Эй, паҳлавонои меҳмонро ҳурмат кунед. Dilşod Amrat kiti биё, Dilşod. Dilşod Amrat kiti биё, Dilşod. Чӣ гап шуд? Ҳай бале. Гена бекори. Меҳроб шербачаи кангиртӣ. Эрон, Тоҷикистон. Оғои Қосим хушбаҳолат. Аз каскад солими палвону бите. Қабулай. Ҳамураме. Бе довар бирегон довар бикови куҷоде? Анам ҷи бигира курмизана. Ҳалол. Девол беру гашт. Ай номи муҳтарам раис боба инҷо биё. Ҳалол, ҳалол. Шербачаи кулобӣ бародари мо Абубакр панҷум ҳариф шудад. Хонтон чизода? Ғалаба. Ҳалол, ҳалол. Девол беру гашт. Оғои Илёс хушбаҳолат. Инҷо биё Илёс. Чекро гир, чекро гир. Оғои Илёс вақте шумо ғолиб меравед, девол ку стенка. Он тараф шумо, ин тараф мо. Е хушбаҳолат. Стенк хушбаҳолат. Илёсҷон меҳмон, хушомадӣ оғоирон, хушбаҳолат. Барои шербачаҳои эронӣ як маэстрои хуҷамастонӣ. Боли сухани табрикотӣ ба муҳтарам раиси ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ. Ташаккури зиёд. Дӯстони азиз, меҳмонони гиромиқадр ва мухлисони варзиши гӯштӣ, ҳамаи шуморо ба ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ аз номи тамоми сокинони ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ ба гӯштини миллӣ ки имрӯз байналмилалӣ эълон гардидааст хушомадед мегӯем. Ба ҳар яки шумо дар иди Наврӯз бурдборӣ, саломатӣ, сарбаландӣ орзу менамоям. Ташаккури зиёд ба ташрифатон. Хушомадед меҳмонони гиромиқадр. Саломат, сарбаланд бошед. Бобои раис садсола шавед. Худо баракати ҳамаи зироатҳое ки раис бобо мекорам дар обрӯю ватани ободамон Тоҷикистон чинҷи ором бошад, ҷаноби олӣ дар болои сармон бошад. Раис боло ҳамвақт ҳам хел ёш бимона. Ҳоле аз номи ҳукумати ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ Садриддин Обидов ҳамиҷа ҳастай, Носир Бозор, Элчанин Абдусамад Шамсуллоев ноҳияи Данғара. Марҳамат меҳмонои олиқадр, як баргаки сабз аз номи ҳукумати овозадори ноҳияи Абдурраҳмони Ҷомӣ, дорогие гости Элчинине Владимир Николаевич, пожалуйста. Тамоми гӯштинаҳои гӯштингирии Тоҷикистон саҳми хушону гузоштиянд. Ба ҳамин сабаб мо қадрдонӣ мекунем. Меҳмонон хуш омаде, Қори бобо хуш омада. Аз мони ҷаҳон оид масамбо Хоҷазода Беҳрӯз, мураббии шоистаи ҷумҳурӣ, Қори бобо ноҳияи овозадори Ховалинг, Қори Қуръон хушбаҳолу устози муҳтарам хуш омадед. Нури дида шуд. Садриддин Обидов, дорогие гость, тренер и Россия, и Таджикистан, наш и Расул Боқиев тренер, дорогой Эльчинин Николай Владимирович, добро пожалуйста, это Таджикистан, второй твой дом. Да, да. По-русски чуть-чуть понимаешь. Шахси шинохтаи ҷумҳурӣ Носирҷон Бозоров, сармураббии самбои Тоҷикистон, меҳмон хушомадӣ, нури дида тоҷи сар, ноҳияи Темурмалик. Акаи Абдусамад Шамсулоев, чемпиони ҷаҳон байни собиқадорон, устози варзиш, ноҳияи овозадори Данғара. Абдусамадҷон, хушомадӣ, нури дида тоҷи сар. Раис бобо як расм мегирем ё шахсҳои тавалкан барои меҳмоно як қарсаки обдор. Хушбаҳолтон меҳмоно азиз, хуш омадед, нури дида то устозон, хуш омадед.